Тоҷикистон шӯрага дота манам одаме гуфтам ку кал мекна гуфтам ку Тоҷикистон рой мена гуфтам бия пеши ма бия ки фатма сухан кна гуфтам баъд айбан чанд қа гузашт ки баъд Азарбайҷана гирифтам. Кадом кафеда рафта гуфтӣ? Кафе Миларай ҳам тоҷикода тоҷикода ҳама тоҷико бо ҳама гуфтан ки кафе тоҷико ҳамуҷа дар складиму дар пеш ҳамуҷа бо. Кадом тоҷики мекарде сари кадомро кал мекарда? Духтарое ки ҳамон бераҳагӣ мекардем. Баъд ман гуфтам ина ман ҳамон духтар гуфтам. Ам хеле нашидам оле гуфтам ман ам хеле желания дорам касе номус дора гуфтам мусулмонай гуфтам мара бигирем хеле зани бикуна гуфтам. Вақте ки ман дар никоҳи ӯ инсон гуфтам агар лишни нарушение кардам гуфтам ба ӯ ҳақ дора гуфтам ки мара кал куна гуфтам ба чӣ коре мекуна бикунам. Ҳеҷ кас ғайрат накард ки бига ки ҳумотра зани мене дамиҷа Екатеринбургда ягонташ ғайрат накарда. Баъд гуфт ки бахшиш гуфт натури гуфт мужик будай гуфт. Баъд гуфтам агар мара ин калазарда гуфтам хона медоштам мошин медоштам гуфтам оли мана давно мегирифте гуфтам. Яке гуфтам ба ҳамин қашам худора шукр гуфтам. Баъд зоға гирифти чо карди? Зоға гирифтам баъд дар кафе диданам тоҷико ман гуфтам лишни гап заде гуфтам хафа нашавӣ гуфтам зато что гуфтам падзакони исломай гуфтам ишӯи манай гуфтам иҷозати ман дар дасти иай гуфтам кафе мебарам арақ мехӯрам пива мехӯрам сигарет мекашам гуфтам и отвечат мекунам ҳеҷ гап гуфтам намекунам гуфтам. Баъд дигар нест гуфтам ягонташ гу ғайрат накард якташ 5 моҳ фандам кард фақат қуръонхун худотарс намозхун ҳар хай тоба кардам худо ҳар ки дар бинои худаш ҷавоб медад просто ба ҳамин эътиқодаш ман эътиқодам гашт. Чо 5 моҳ используитам кард никоҳам накард қуръонхун как надо нигаҳам кард бурдам мебурдам одих модих ҳама нормални 100% ҳамин никоҳа ба гардан нагирифт. Ини ман зоғ буд бур никоҳ кард бахудо ки ай ман чанд сол 10 сол майда буд. гирифтед зато дар кафе гуфти ҳеч ки нагирифте он тоҷик вакалат нагирифт бо меган ки тавута та гап ту гуфти албат тарсонишо не ман масалан гуфтам ман фақат мана за шишатка гуфтам ки ман бугум ки шу дорум дига ҳамаша аз талиша ман худам менам гуфтам ягонташ накард баъд якташ ҳамунҷа баромад фреб кард итаута 5 моҳ используит кард ирӯз никод менам пага менамад ирӯз менамад пага менамад ба чӣ дар кунам таи тоҷик ба 5 моҳ боварш кардам ки накадак ба гуфтам давай бурайдими зиндагӣ ча гуфтам номард будай гуфтам ту гуфтам рӯи хотири ман негуфтам рӯи хотири худо гуфтам и гуфтаи худовандай гуфтам фармони худовандай гуфтам. ҳамон рӯз дар эфир гап задем я бача гуфт ки хеле ба ман гаштам гуфтам ки гӯшкине гуфтам бародар гуфтам никоҳ дар дасти зана ё дар дасти мард гуфтам марде боша гуфтам ғайрат куна гуфтам зана никоҳ куна гуфтам ӯ зан ҳеҷ маҳал бадбахт нашида гуфтам ки ягона мақлӣ куна гуфтам правильно гуфтам конечно правильно мегӯ